дар доираи конференсияи сеюми сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 имрӯз иштирокчиёни он аз назди театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба мавзеъҳои фарҳангию фароғатӣ ва таърихии кишвар сафар баргардиданд ва имрӯз бошад мо бо шумо ва як гурӯҳ сайёҳон ва иштирокчиёни конференс аз мавзеъҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва имкониятҳои сайёҳиву таърихии Душанбешаҳр боздид мекунем. Санаи 13 июн ҳайати меҳмонон иштирокчиёни сеюмии конференсияи сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон сафар карданд. Аз ҷумла гурӯҳи дигари меҳмонон бо ҳаракат ба сӯи маркази пойтахт аз муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дидан карданд. Муҷассамаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 12 метр аз филзоти биринҷӣ ва арки бузург ки бо 7 қабати сталактитҳо мустаҳкам гардидааст сохта шудааст. Дар болои арк дар зери нурҳои дурахшони офтоб тоҷ ҳамчун рамзи давлатдории тоҷикон дар пояи курашакл медурахшад. Диаметри тоҷ 4,5 метр мебошад. дар идома меҳмонону сайёҳон ва иштирокчиёни конференси об аз майдони Истиқлол боздид намуданд. дар ошонаи аввали рамзи Истиқлол меҳмонон бо шароиту имкониятҳои хизматрасонии маҷмӯа аз ҷумла намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ намунаи дастовардҳои ҳунармандону эҷодкорони шаҳри Душанбе шинос шуданд. давре ки иттилоъ дода шуд ошонаи якуми иншооти мазкур аз 7 толори кушоду барҳавои намоишгоҳ иборат мебошад. дар ошонаи дуюми маҷмӯи Истиқлол осорхонаи таърихии шаҳри Душанбе ташкил карда шудааст. осорхонаи шаҳри Душанбе аз галерея ва тахти тоҷикон иборат буда 15 ҳуҷраи корӣ дорад. осорхона марҳилаҳои гуногуни таърихиро дар бар гирифта дар он асосан бозёфтҳое ки зимни гузарондани кофтуковҳои археологӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе дарёфт гардиданд ҷамъоварӣ шудааст. аз ҷумла дар осорхонаи шаҳри Душанбе табараҳои сангӣ ки аз маҳаллаи Лучоб ва соҳили дарёи Душанбе дарёфт гардида мутааллиқ ба асри санг мебошанд ҷой дода шуданд. мавҷудияти чунин ёдгориҳо гувоҳи он аст ки Душанбе дорои таърихи қадима буда дар ҳудуди он аз давраҳои қадим ҳунару ҳунармандӣ фарҳангу оинҳои гуногун рушд карда буд. ҷобаҷогузории нигораҳо мувофиқ ба хронологияи таърихӣ амалӣ шудааст. В форумах участвую не первый раз. Действительно, Таджикистан лидер в этом деле. И то, что касается на сегодняшний день для стран Центральной Азии, водный ресурс – это большая проблема. Появляются дополнительные наши соседи, которые воду берут. Поэтому вот вчерашний был разговор у нас о дипломатии. Я думаю, вот эта конференция как раз вопрос высокого уровня дипломатии должно развиваться. И мы должны дипломатично, как старые все наши страны бассейна, так и новые соседи договориться и воду рационально делить и использовать. Я думаю, конференция должна вот этому послужить. Это главный посыл от конференции. В музее Душанбе, я знаю, там уникальный экспонат есть. Лежачий Будда – это уникальный экспонат. Когда первый раз я был, я не ожидал. Я купил там монографию, и прежде чем сюда ехать, сижу, читаю по монографии исторические места, исторические достопримечательности Таджикистана. Действительно, культура, традиция, обычаи, обряды, история уникальны. Надо смотреть, знакомиться. дар осорхона меҳмонон ҳамчунин бо тахти рамзии шоҳ Исмоили Сомонӣ ки бо назардошти арзишҳои таърихӣ сохта шудааст шинос шуданд. ин тахт пурра бо усули миллии ороиш ва кандакорӣ шудааст. баъди боздид аз осорхона ҳайати меҳмонон иштирокчиёни конференсияи сатҳи баланд оид ба об дар майдончаи тамошои намои пойтахт зебогиҳои шаҳрро мушоҳида карданд. бояд гуфт ки яке аз ҷойҳои ҷолиби маҷмӯи рамзии Истиқлол майдони тамошои он мебошад. он дар ошонаи 14 дар сатҳи 94 метр ҷойгир аст. майдони тамошо доирашакл буда дорои 4 дурбини калон ҳаҷм мебошад. масоҳати умумии майдони Истиқлол 30 гектар буда 2,7 гектарашро макони баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ташкил медиҳад. дар идомаи сайёҳат аз минтақаҳои сайёҳию таърихӣ ва фарҳангӣ меҳмонон ба осорхонаи миллии Тоҷикистон ташриф оварда бо таърих ва фарҳанги халқи тоҷик аз наздик ошноӣ пайдо карданд. кормандони осорхона меҳмононро ба сайри тамошои осорхона даъват намуданд. меҳмонон тавассути толорҳои намоишии осорхона бо давраҳои гуногуни таърихи халқи тоҷик, асри санг, фарҳанги зарудуштӣ, ҳахоманишиҳо, хазинаи амударё, кушониён, сосониён, панҷакенти қадим, фарҳанги исломӣ, сомониён ва толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон ошноӣ пайдо намуданд. дар сайри осорхона диққати меҳмононро бештар ёдгориҳои Меҳруби Искодар ва санги катибадори Мирзо Бобур ҷалб намуд. бояд зикр намуд ки таваҷҷӯҳи намояндагон ва ташкилотҳои байналмилалӣ нисбат ба таърих ва фарҳанги халқи тоҷик зиёд буда тавассути толорҳои намоишии осорхонаи миллии Тоҷикистон бо таърихи бою фарҳанги пурғановати халқи тоҷик аз наздик ошно гардиданд. муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон 22 толор намоишӣ дошта дар онҳо беҳтарин шокориҳои ниёгон ки муаррифи таъриху тамаддуни халқи тоҷик мебошад ба маърази тамошо гузошта шуданд. ҳамзамон дар осорхона барои ҳифзи осори антиқи 5 махзани нигоҳдории ёдгориҳои таърихӣ و 12 آزمایشگاه موجود است.
қаторкӯҳи ҳисор манбаи ташаккули 6 дарё буда. Дар ин масир дарёҳои Хонақо, Сароб, Сарда, Ширкен, Майхура ва Варзо ба ҳам омада дар ризишгоҳи қисмати ғарбии шаҳри Душанбе дарёи Кофарниҳонро ташкил медиҳанд. дар болооби дарёи Майхура бошад пиряхҳо якарча, кашолаях ва дар хонақҳои кӯҳӣ бошад силсилаи пиряхҳо бо аломатгузории рақамӣ ҷойгир мебошанд, ки манбаи муҳими ғизогирии дарёҳои мазкур буда масоҳати ҳавза беш аз 2000 километри мураббаъро ташкил медиҳад. албатта тамошо ва мушоҳидаи ин мавзеъҳо барои дилхоҳ кас, хосан меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик хушоянд хоҳад буд. дар соати муқаррар гардида аз майдони назди театри опера ва балети пойтахт аз рӯи 6 сайрхат сафари иштирокчиёни конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оғоз ёфт. дар сайрхати мавзеъҳои бӯстонии шаҳри ҳисор, ки ба қисмати шимолии шаҳри Душанбе саёҳат оғоз ёфт, тамошои гулгашту хиёбонҳо ва талу теппаҳои сабзпӯш таассуроти хуш мебахшид. роҳҳои тахту ҳамвор, насими гулу боғоти доманакӯҳо басо роҳатбахш буданду дар километри 10 шоҳрои Душанбеи Турсунзода корвони нақлиёти мусофирбар ба тарафи чап ҳаракат намуд, ки яқину дарҳол шамими гулу гиёҳ ва тамошои он хушлаззате дошт. осоишгоҳи шоҳанбарӣ аз рӯи хосиятии молиҷавӣ ва шароити қабулу пазироӣ дар мамлакат ва берун аз он шӯҳрати хоса дошта. пазироии ҳайати меҳмонон аз ҷониби кормандонаш басо самимӣ буд. духтурони осоишгоҳ ба меҳмонон оид ба усулҳои муолиҷа, ки дар асоси оби шифобахши он сурат мегирад, басо писанд омада, ба онҳо гӯшаҳои гиёҳпизишкӣ писанд омад. осоишгоҳи шоҳанбарӣ дар водии ҳисор 25 километри дар самту шимоли ғарбӣ аз шаҳри Душанбе дар баландии 1150 метр аз сатҳи баҳр дар мавзеи хушманзари қаторкӯҳи ҳисор ҷой гирифтааст. оби мадании осоишгоҳи шоҳанбарӣ бо таркиби физикӣ кимиёвӣ бо хосиятҳои шифобахшии худ дар радифи обҳои мадании машҳури Эссентуки барҷом истода аз лиҳози хосияти молиҷавии назир надорад. таркиби ин оби шифоӣ намак, сулфат, хлорид, гидрокарбонат, натрий дошта ҳарораташ 33-36 дараҷа гарм мебошад, ки барои табобати бемориҳои узвҳои ҳозима, ҳаракат ва такягоҳ, асаб, амрози занона, диабети қанд дараҷаи 1 ва 2, ҷоғар, пӯст давои беҳтарин ба ҳисоб меравад. ба меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик духтурони осоишгоҳ иттилоъ доданд, ки ҳамасола ба ин макон садҳо нафар аз мамлакатҳои хориҷ барои муолиҷаву истироҳат омада. истифодаи васеъ оби маъдании шоҳанбарӣ аз чашмаи якум, ки маъданокияш 2.3 грамм/литр мебошад, ҳангоми муолиҷаи беморони берун аз шароити шифохона ниҳоят мувофиқ аст. тоҷикистон басо мамлакати зебо ва нотакрор аст. ҳарчанд мамлакати шумо дорои захираҳои бузурги обӣ мебошад, вале бо дипломатияи баланди об ва инсондӯстии нотакрор ин масъаларо барои сокинони сайёра ҳаллу фасл менамоянд, ки дар ҷаҳон маъруф гардидааст. осоишгоҳи шоҳанбарӣ чанд сол муқаддам аз рӯи лоиҳаи муосир навсозӣ гардида дар ин ҷо чандин иншооти замонавӣ бунёд карда шудааст, ки тарҳаш ба намои кӯҳистон мувофиқ омада барои муолиҷагирандагон басо мувофиқ мебошад. махсусан маркази ташхису муолиҷа, меҳмонхона ва утоқҳои табобатӣ бо усулҳои масҳҳои обӣ, равонпизишкӣ ва терапевтик, ки дастгоҳу таҷҳизоти сохти олмонӣ мебошад, барои барқарорсозии саломатии муолиҷакунандагон аҳамияти муҳимро доро мебошад. ҳамзамон фурсати муносибе буд, ки бардошти меҳмононро аз баргузории конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд пешниҳод намоем. норасоии об ва дастрасӣ ба он ки мояи ҳаёт мебошад дар бисёр мамлакатҳои қитъаи африқо ва умуман сайёра масъалаи муҳими рӯз мебошад. дар конфронси сеюми байналмилалӣ дар раванди оби Душанбе масъалаҳои асосии ҳаллу фасли дастрасии сокинони мамлакатҳои камоб баррасӣ гардид ва ман медонам ки аз соли 2018 ин ҷониб дар чаҳорчӯбаи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор даҳо лоиҳаҳои молиявӣ ба кори амалӣ сар карданд. аз ҷумла дар кишвари Зимбабве, ки ман кору зиндагӣ дорам, ба ростӣ сатҳи баргузорӣ ва ташкилии чунин ҳамоиши сатҳи ҷаҳонӣ назир надорад ва ман ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худро мерасонам. дар идома роҳ ба мавзеъҳои таърихӣ боз ҳам дилнишину гуворо буд. намои қалъаи ҳисор аз дур ҳам ба чашм намудор буду. садои карнаи сурнак дар девораҳои ин шаҳраки бостонӣ акси садои худро дошту то дуриҳо паҳн мегардид.
барои меҳмонон махсусан аз қораи африқо ва амрико дар бораи таърихи ин шаҳри бостонӣ то давраи асри ҳашт ва баъди он маълумот дода шудааст. Сайругашт дар растаҳояш басо хуш гузашт. меҳмонон иштирокчиёни конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд баъд аз тамошо ба манзараҳои зебои табиати мамлакати мо экосистемаи нодири он баҳои баланд доданд ва иброз медоштанд ки тоҷикистонро табиат ва ҳам мардумаш сурату сирати зебо доранд. шаҳри қадимии ҳисор бароям басо писанд омаду аз таърихи он барои худ бардошти хубе гирифтам. Аслан ҳама гӯшаи Тоҷикистон нотакрор асту зебои хоса дорад. Дар ҳамин фурсатҳо ман чанд акси ин манзараҳоро гирифта ба дӯстонам ба Ҷумҳурии Қазоқистон ирсол кардам. Дарҳол онҳо гуфтанд ки ҳатман ба тамошои Тоҷикистон ба наздикӣ меоянд. Бовар кунед, ман ҳамчун иқлимшинос дар ҳамоишҳои гуногун дар ҷаҳон иштирок мекунам, вале чунин сатҳи баланду бонуфуз ва инсондӯстиву меҳмоннавозии хосаро фақат дар Тоҷикистон мебинам. Ба ҳамаи ин пазироиҳои самимӣ миннатдорӣ баён менамоям. баргузории ҳамоиши сатҳи баланди ҷаҳонӣ дар раванди оби Душанбе аз ҳама лиҳоз муҳим ва ояндасоз буду бардошти иштирокчиёнаш аз сайри минтақаҳои гуногуни мамлакат ба қавли онҳо фаромӯшношуданию дилангез ва хотирмон мебошад.